ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. ва дӯстон, ҳамчунин дар ин навор ягона интервюи рақиби Муин Ғафуров Чад Анхелегеро пешкаш шумо мекунем, ки то ҳол ягон канали русӣ ё тоҷикӣ нашр кардагӣ нестанд. барои ҳамин дӯстон, барои пешравии навор ва дастгирӣ лайкро зер кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. чанд соат пеш турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни ним сабук Эдсон Барбоза ва Гига Чикадзе вохӯрданд ва бояд гуфт, ки онҳо беҳтарин муҳориба нишон доданд ва чӣ гунае ки Чикадзе ваъда дода буд, ки муҳорибаро дар сеюм раунд ба анҷом мерасона, ҳамон гуна муҳорибаро ба анҷом расонд. Гига дар сеюм раунд Барбозаро ба нокаут роӣ карда ҳафтум ғалабаи пайдарҳами худро дар UFC ба даст овард. баъди муҳориба Чикадзе ба Макс Холлоуэй визов дод ва ҳамчунин илова карда гуфт, ки омода аст, ки дар муҳорибаи унвонӣ байни чемпион Александр Волконовский ва Брайан Артега ҷангвари эҳтиётӣ шавад. мабодо Артега ё чемпион баромад карда натонанд, Гига тайёр аст, ки онҳоро иваз кунад. ва дӯстон, хотиррасон мекунем, ки муҳорибаҳои пурраро метавонед дар телеграм-канали Паҳлавон тамошо кунед. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем, аллакай рӯзи 7 сентябр турнири Dana White Contender Series баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Муин Ғафуров дар қафас бо варзигар аз Канада Чад Анхелегер вомехӯрад. ҳозир бошад дӯстон, биёин суханҳои Чад Анхелегерро оиди муҳорибааш зидди Муин Ғафуров гӯш мекунем. медонӣ, ин чиз ба ман маъқул аст. ман дар ҳаяҷонам, аз сабабе ки бо чунин ҷангвари пуртаҷриба ба монанди Ғафуров меҷангам. ин чиз нишон медиҳад, ки UFC оиди ман низ фикр мекунанд. ман дар назар дорам, ки онҳо сатҳи маро медонанд ва барои ҳамин ба ман чунин рақиб доданд, чунки медонанд, ки ман ин корро карда метавонам. ман бесаброна интизорам, ки ба он ҷо баром ва худро нишон диҳам. маро дар ҳақиқат санҷиши хеле сахт интизор аст, аммо дар ин санҷиш барои ман имконияти хеле калон аст. ин шом шоми ман мешавад ва ман ин чиза нишон медиҳам. ба ман аз ҳама ҷангвари сахти худро диҳед, чунки шумо медонед, ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. вақте ки ман ба қафас мебарам, ман ба ӯ фишор мекунам ва ӯ фишори маро бардошта наметавонад. барои ҳамин ман дар ҳаяҷонам. ман медонам, ки ӯ ҷангвари хеле ва хеле сахт аст ва медонам, ки стили ӯ хеле дурахшон аст ва мухлисони хеле зиёд дорад ва ин чиз ба ман боз ҳам мотиватсия медиҳад. ин муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. ман бесаброна интизорам, ки ба қафас барам ва ба ҳама нишон диҳам, ки ман чӣ гуна омода шудаам. ман ба ин чиз боварӣ дорам, гуфтааст Анхелегер. хотиррасон мекунем, ки Чад Анхелегер рекорди 10-5 дорад, яъне 10 ғалаба ва 5 бохт. аммо ӯ охирон маротиба соли 2014 мағлуб шуда буд. аз ҳамон вақт то ҳозир Чад 8 муҳориба гузарондааст ва дар ҳамааш ғолиб шудааст. дӯстон, ба фикри шумо Чад Анхелегер барои Муин Ғафуров рақиби вазмин шуда метавонад ё ин ки Муин ӯро фавран шикаст медиҳад? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. имрӯз UFC яке аз турнирҳои калон ва беҳтарини худро, турнири UFC 268-ро расман эълон карданд. акнун дар муҳорибаи асосии турнири UFC 268 реванш байни чемпиони UFC дар вазни нимёна Камаруддин Усман ва довталаб Колби Ковингтон баргузор мегардад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша боз як реванши дигар байни чемпионкаи UFC дар вазни 52 кг Роуз Намаюнас ва довталаб Вейли Жанг. сеюм муҳорибаи асосии турнир боша байни ду топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ҷастин Геҷе ва Майкл Чендлер. турнири UFC 268 рӯзи 8 ноябр баргузор мегардад. дӯстон, шумо аз ин муҳорибаҳо кадомашро зиёдтар интизоред? дар комментария нависед. ҳамчунин метавонед прогнозҳои худро нависед. дар канал обуна шавед, то боздид хонободу сарбаланд бошед.